дар тоҷикистон дар 9 моҳи соли ҷорӣ ҳудуди 260 000 соҳибкори инфиродӣ фаъолияти худро қатъ карданд. дар ин бора агентии омори назди раисҷумҳури тоҷикистон иттилоъ медиҳад. аз ин шумор 209 000-аш соҳибкори дорои патент, 43 300 соҳибкори дорои шаҳодатнома ва 7500 хоҷагии деҳқонӣ ҳастанд. чунин шумор дар таърихи тоҷикистон рекорд буда, нисбати соли гузашта 11% ё худ 25600 нафар мебошад. аз шумори умумии соҳибкорон танҳо дар 9 моҳи соли 2019 22.5% онҳо аз идомаи фаъолият даст кашидаанд. дар 1 октябри соли равон дар ҷумҳурӣ 553 000 нафар соҳибкорони инфиродӣ дар қайди мақомоти марбута қарор доштанд ки 313.6 000 бо патент, 77.7 000 аз рӯи шаҳодатнома фаъолият карда, 161.9 000-ашон хоҷагиҳои деҳқонӣ мебошанд. аммо теъдоди соҳибкорони фаъолияткунанда ба маратиб камтар аз шумори болост. аз хоҷагиҳои деҳқоние ки чун соҳибкорони инфиродӣ дар қайданд, 52.6% соҳибкорони дорои патент, 35.6% ва шаҳодатномадорҳо 11.7% фаъолият мекунанд. шумори умумии соҳибкорони инфиродии машғули кор 293.4 000-ро ташкил медиҳанд. соҳибкорони инфиродии фаъолият дошта бештар аз ҳама бо 36.8% ба вилояти суғд рост меояд. ҳамин нишондиҳанда дар вилояти хатлон 31.5%, ноҳияҳои тобеи марказ 18.5%, шаҳри душанбе 11.9% ва ба вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон 1.3% мебошад.